كترها ورا حطوا عالقلب دهو فضلوا على طول معانا هم دول هم دول هم دول هم دول هم دول هم دول صعب اوصفهم مهما قول هم دول هم دول هم دول هم دول هم دول هم دول. Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайк ва подписатсам, барои комментҳои хубе ки менависен, ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Иҷада пирашки тайёр кардастам. Барои хамиру шумода ним литр шир дар курай, ним литри дига оби ҷӯшомадагӣ, 1,5 қошуқ намак, дрож, орд дар курай. Шир ай холодильник гирифтагӣ хунукак буд, барои ҳамин болошта оби ҷӯшомадагӣ рехтам ки хеле гармак шава. Баъд дрожи 100 граммаи нишон додум, 70 граммша андохтуму 30 грамми дигаша бо печондум мондум. Инам хел хушрӯ када мекобем, дрожуш ки об шудак алараш шуд. Баъд орда меандозем, хамира мешӯрем. Баъди хамира шӯрида шудан ҳами хел печонда мемонем, 1 соат меиста то расиданша. инам хел хамира шӯрида шудум, хеле на сахти бадай на сусти бада, нормальне. Баъд дастархон да печонда мемонем, ҳами хел 1 соат меиста то баланд шуданша. Баъд куллача када мепечонем. дӯстони азизи ман, апаҷонои хоҳарҷонои ма, иҷада интернет-магазини Хадиджа шопа барои шумо тавсия метиҳам. Номерош рӯи экранда мондагӣ. Баъд силкаи группаи ватсапшона да якум комментария закрепить када мемонам. марҳамат дароен группашонда борошна тамошо кунед. Да магазиношон посуда, постельное белье, дастархон, баъд курпача, болиш, стул, хулоса тамоми чӣ фурӯхта мешава. Наборои қошуқ доранд, инҷа хай камтараки суратош намондагиам. дароен тамошо кунед, борои маҳқулитона харидорӣ кунед. Наборои посудаҳошон да гап нестай, 64 предметашам ҳастай, 110 тагашам ҳастай. Вапше нархошон арзона кайда, қимат нестай. Баъд тамоми шаҳрҳои Россия да доставкаш бепулай духтаро метавонед харидорӣ кунед. Группаи ватсап ҳам доранд, телеграм ҳам доранд. Хайма иҷози силкаи ватсапошонам мемонам. дароен агар ки бо кадомитон телеграм дошта бошем, бахчон да ҳамун группашон мемонанд телеграма. дароен тамошо кунед, харидорӣ кунед. инам хел хамирмон 1 соат истода, хуш рӯҳак расид, баланд шуд. Анаку куллача карда рӯша пушонда мемонем, бо ягон 10-15 минути дига меиста. баъд туну карда мепечонем. апаҷонои хоҳарҷонои ма, дӯстони азизи ма, аз якта савол метиҳам туна. И савола да телеграм додагӣ будам, ҷавоб магирифтам. хабо хостум ки ютуб даям тиҳам ҳами савола. бисёриётон да телеграм несте ку шумо да бисёртар влоги пухтупаз маҳқулай ё ин ки влоги инаи хонагию пухтупаз алараша кайком хали. Да комментария кай нависен. Агар то қада пухтупаз овоз бисёр шава, фақат влоги пухтупаз мемонам тамом. Агар влоги хонагида шава, хай аларашак мондан мегирам, миранги ҳозира. инам хали мехоҳам фикри шумо нафаҳмам. инам хел хамиракоя куллача када рӯша пушонда мондам то дам гирифтанша начинкаи даруни пирашкия тайёр мекунем. 1 кило картошкая ҷӯшондам, инам хел мулои макшдагиай майда када ози пюре мекунам. баъд да морозилка зелинои реза кадаги замороженнаи дорум. чанд намудаи укроп, гашнич, петрушкаям ҳастай, баъд райҳон, ҳамаш аларашак. ҳози ҳаваям меандозам. баъд намак, приправа ба хости худтон чӣ хеле ки хоҳед меандозен, ҳамаша алараш мекунед.
начинкаи даруни пирашкия тайёр кардам. Хамирам камтарак истодам гирифт. Баъд ба ҳамин тарз тунук карда начинкаша монда мепечонем. пирашкия баъди печонда шудан бо якбории дигар хеле сахта как меҷиқу маҳкам мекунам ки вақти бирён карданда кушода нашава. дар сковородка равғана рехта пирашкиҳоя алови хеле среднида пухта мегирем. Агар ки газа баланди бад кунен хомсӯзак мебиёяд. Пасти бад кунен равғана да худаш кашида гирифтан мегирад, дер мепаза. Алови миёна бошада нам хеле ҳамаша монда сурх карда гирифтан мегирем. инам хел пирашкимонам тайёр шуд. Ҳамаша сурх кардам гирифтам. Мулои маки хушруштагиай куда маҳқул шуд. Ба ҳама иштиҳои таом инамоя мештем ози обед мекунем. ана иҷада боша як рӯзи дигарай оилавӣ прогулка бромадем. ози мега белая дача рафсудем. ай пеш садавот гузаштанда хай садаводам навор кардам. ягон кас аим тарафо ҳастай мебинен тарафои хутуна. таргови центри мега белая дача омадем. ягар хай гаштем тамошо кардем. баъд як-ду магазин дар омада хай чизои дар кориамона гирифтему. ҳозир ягон кафеш дар омада ужин мекунем.
таргови центра хела тамошо кардем, гаштем. Инам хали мошинчако даштак Мақсудҷон байни чойхона даромада ҳозӣ ужин мекунем. И парашда ресторани Туркияй ҳами кай вақте ки мегабелая дача биёем ҳам ресторани туркиш медромадему и чойхона якум бурай ки даромад судем. хай ҳамаи авқутакош ба маза заказ кардем, шиштем, хӯрдем. албатта ки ҳама чизи ҳалол, тоза. инам хеле як рӯзи оилавии мо, машаллаҳ. да як моҳ як маротиба инам хеле оилавӣ прогулка меброем. ягон кафе мебием мешинем, ягон паркакоя тамошо меравем. худоҷон оиламуна ай чашми бад нигаҳ дура. худоҷон фарзандакома, шавҳарма, хидма ҳамамуна дар паноҳи худаш нигаҳбон боша. худоҷон ба тавфиқ шаванд, кӯдакакон ба умри дароз шаванд, ба бахту барӯз шаванд. ҳамамуна худоҷон нигаҳбон боша. ужин када буромадем, хона рафта истабдем ки Мақсудҷон ҷои бозиҳоя дид. мая ҳамҷа баре гуфт. иқанене гуфтум ки гирья кадак хай бодро вардем шай ниҷа бозӣ кадестай бачаҷонима. камтараки бо видео кадым ха охири навордая меиста калон кишид баъд хча мебина. худоҷон ба ҳам рӯзу расона. да ҳамиҷа навора ба охир мерасонум. хайр дӯстони азизи ма, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша. худоҷон ҳамаи бехоная соҳиби хона кна, ҳамаи бекӯдакоя соҳиби кӯдак кна, бемороя шифотия, касе ки дар зиндон бегуноҳ шидагия ай зиндон озод кнашуна, бетавфиқоя тавфиқтия, беимоная имонтия. худоҷон ҳамаи дунёя ҳам хелтинҷӯи оромии кна ки ягон кас ба якдигараш ҷанг нашава. худоҷон ҳамамуна дар паноҳи худаш нигаҳбон боша. хайр дӯстони азизам, то навори оянда.